ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз чӣ хеле десем барои шуморо бо як навори пачкаи дига тайёр кардем. Бисёр навори хубайне ки бародарҷоно. Заминҳои фурӯшӣ ҳастай хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон дар ин видео мешава бардоро. Марҳамат тамошо кунен ва аз ки ҷое ки хона замин квартира шумода дар корай дар комментария бинависен. Ма дар видеои оянда насиб иншоалло ҳамун территорие ки мегӯен ҳамунҷа ёфта барои шуморо реклама мекунам бардоро. Марҳамат тамошо кунен ва касе ки хона, мошин ё ягон чӣ дигара мефораш реклама кунам дар канали мо, инами рақамҳода танҳо бардоро дар WhatsApp-аш бинависен. ҳамун як дона лайки беплан биҷиқем бо зӯри бад мешава. Наворо ака тамошо мекунем. Рафтем. дӯстони азизан, ака навора сар кардем, бо диққат гӯш кунен. 1 миллион имрӯзаи мо бардоро замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбанд. деҳаи вахши поён дабудай кӯчаи шодӣ Келасободам меганша ҳами территорияра бардоро 6 сотиқ заминай ҳуҷҷатош 100%ай наздики заминда балнисаб, мактаб, масҷид ҳастай хулоса ҷои зур дабудай ҳуҷҷатош ҳамаш 100% кардагиай нарша бардоро ва хоҳарои азиз 80 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ боша телефон куна бо маслиҳатам мекунен гуфтагия бардоро. 6 сотиқ замин чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбанд 80 000 сомониш мега. ина номрои телефон шамондагим бардоро 3 та номрои телефоншай, номрои поёнгишта имо WhatsApp-ам дора. маълумоти бештара занг бизанен. Салому алейкум ака. Ака нами суратое ки пахш шуд ами хонаи моай. Хоб 56 квадрат. Короче 2 хонага. Нархш 140 000 мегим бо га мезанем. Ё сокольни этаж. Хоб якунда қарор дора. Адреси хона ака Гипразем, картараф вайни городок, заправка Тоҷирон рӯ парои 13 этажка. Хоб номери телефон нози поён да менависам, роин мекунам ака. Ҳамиам да чӣ мепартидам сайт унда ака. бардоро заминҳои фурӯшира қатъи хонаҳои заминӣ гап мезанем, баъд квартираҳо да мегзарем. То охириша тамошо кунем видеора. срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, қишлоқи Кулобод дабудай дар 5 сотиқ замин 3 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт надора, коробкаҳай, баня кайлдор доштай, ҳоҷатхона ҳамом доштай бардоро, ову светам ҳастай. ана 15 та тахтаи 6 метраи дигарам дора. срочни пулуш дар корай бардоро нархша 85 000 сомонӣ мега. агар харидори аниқ боша бо мисол хушрӯ арзонам мекадай. 85 000 мега бардоро бо арзони хушрӯ мекадай, касе ки харидори конкретни бошем бардоро. хоб бисёри бардоро занг задагианане ки харидори аниқ нестан. барои ҳам бардоро мисол на бо як бор дига ҳами хонара реклама кардем ки харидори хича биёва бо данаи пара видеош ҳам мисол нишон додесен шумода бардоро. дар ноҳияи Ёвона чӣ хеле гуфтам 5 сотиқ замин 3 дар хона, нархиш 85 000 сомонӣ. хулоса беплае. марҳамат занг бизанед. бисёри бардоро навистабданд ки аз ноҳияи вахш ягон хонаи арзон шава бимонем. бардоро ина як хонаи фурӯши дига заминияе қарор дорад дар ноҳияи вахш. 14 сотиқ заминда 2 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳом ремонт дора, срочни мефурӯшемша. 2 дар хона дошта, як кайлдор баня дар дирнаш будай. срочна пулмон дар кор шидагиай. барои ҳамун арзонаш кардем. ана касе харидори аниқ боша бо савдо ҳам мешава. бардоро бо як бор дига мегӯмтон ки 14 сотиқ заминае 2 дар хона дар ноҳияи вахш нархша 65 000 сомонӣ мега. бешухӣ беҳтарин нархае. ина номракҳои телефонаш, марҳамат касе харидори аниқ бошен ба занг бизанед.
бардурое ки гуфта буданд аз шаҳри левакан пешина сарбанд хонаи заминӣ бимонем. бардуро ина хонаи фурӯшии заминие қарор дорад дар шаҳри левакан. номи пешинаш сарбанде. 5 сотиқ замин да 4 дархона кардагие. соҳиби хона мегӯяд ки хонаҳо ремонт дорад. 2 дархона, 1 кайлдор, 1 кухнӣ, хонаҳо шпаклёвка кардагӣ будиянд. ову свет ҳастай, 5 сотиқ заминай. қатъи нами хона бардуро ана дара трезашам часпондагӣ будиянд. чихеле десен нархша 119 000 сомонӣ мега. бо касе харидори аниқ боша арзонам мешава. номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри кӯлоб. 5 сотиқ замин да 2 дархона кардагие. дар шаҳри кӯлоб тарафи умари хаём дабдай хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона гуфтагие ки ана хонаи фурӯшӣ дар шаҳри кӯлоб маҳаллаи умари хаём 5 сотиқ замин 2 дархона кайлдор ҳаммом дора. гирдаш маҳкамай даруни хонаҳо евра ремонт кардагие гуфтагие бардуро. ҳуҷҷатошам 100% ай мактаби 37 болотар. нархша 125 000 сомонӣ мега. харидори аниқ бошен арзонам мешава. номерои телефонаш ҳаст бардуро маълумоти бештара занг бизанед. евра ремонти хушурам кардагӣ будай дараншане ки дӯстони азиз хаста набошен. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. амуя дона лайки бепала агар имконият боша биҷиқен. дӯстони азиз и квартире десен қарор дорад дар шаҳри душанбе. як хонага дар 6 этаж қарор дорад. 52 квадратни метр тарафи ленский дабдай. шаҳри душанбе тарафи ленский. дом бардуро новостройка гуфтагия хона без ремонт коробка. соҳиби ҳамин квартира гуфтагия ки конкретни харидор бошен занг бизанен. илтимос беҳуда занг назанен гуфтагия бардуро ана нархша 120 000 сомонӣ мега. номерои телефонаш ҳаст. маълумоти бештара бардуро харидори аниқ бошен ба занг бизанед. дӯстони азиз бардурое ки гуфта буданд аз шаҳри хуҷандам квартира бимонед. бардурои нами квартире десен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. ана як хонага дар 6 этаж қарор дорад. 41 квадратни метр дар 13 микрорайонаш будай. дом бардуро новостройка хона без ремонт коробка. қариби дом да бардуро ана бозорча будай, мактаб ва садик будай. дом новостройка бардуро нархша 148 000 сомонӣ мега. як хонага дар шаҳри хуҷанд чихеле гуфтам 148 000 сомон арзонам мекадай. занг бизанед. мегзарем дӯстон ба эълони навбатӣ. и квартире десен қарор дорад дар шаҳри бохтар. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 44 квадратни метр ана кӯчаи дӯстии халқо дабудай. дом бардуро новостройка хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мегӯяд ки бинои нави замонавӣ иборат аз 6 ошёна ана дар 1 ва 3 ошёна хона дорем. бисёр арзон намешава. харидори аниқ бошен. хоб биёен хонара бибинен. ай дарни хона ба маслиҳат мекунем гуфтагия яъне бардуро нархша 168 000 сомонӣ мега. бо мумкин арзонам кина. алиша мекадай бардуро номерои телефонаш ҳаст. маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азизам эълона давом метем. квартире десен қарор дорад дар шаҳри норак. як хонага дар 2 этаж қарор дорад. 34 квадратни метр кӯчаи рӯдакӣ 9 гуфтагиай. домои пешинаи бардуро хона чихеле десен ремонти хубам дорад. соҳиби квартира мегӯяд ки ана ванна туалеташ отделни будай. ана дари трезош нав часпондагӣ дар маркази шаҳри норак будай бардуро нархша 160 000 сомонӣ мега. харидори аниқ бошен арзонам мешава. бардуро бисёр ремонти хуб доштай 160 000 сомонӣ. марҳамат касе ки сум дорен хонаи арзона ай даст натен бихаренша.
дӯстони азиз, эълон монад давом метем квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Як хонага дар якум этаж қарор дорад, 39 квадратный метр, тарафи ноҳияи Фирдавсӣ дабдае бардуру. дом навастройка, хона ремонт кардагия мега бардуру. Ана шаҳри Душанбе, поёни корвон. нархи квартира 163500 сомонӣ мега, қариб 164000 да бардуру. 163500 сомонӣ як хонага дар шаҳри Душанбе. номерои телефонаш ҳаст, марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, мебад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза ҳаракат кардем, бардро вақт ёфтем, барои шуморо навор кардем. аз киҷое ки мисол замин, хона, чизе ки роӣ кардам, бардро ҳаракат кардем, барои шуморо монтаж карда гап задем. хай бардро инам хеле буда хулоса. агар маъқул шуда бошам, я дона лайки бепала бижихен. агар битонен ҳамин видеоро дар имо, ватсап, чи сайте дорем падилиса кунен, бояд дастгирӣ мо мешава бардро. мо ҳаракат мекунем, ярӯзпас дурӯзпас барои шуморо наворои хуб кунем. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. бо мо хеле хирсанд мешем. зинда бошен. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. дӯстони азиз, саломат бошен. хай.